از پروردگار خواهان او هستم که خداوند از وجود همه ما بندگانش خواه ذره باشد خواه بیشتر از کیبر وجود داشته باشد، پروردگار را از وجود ما دور بگردان، ما را از همان بندگانی عادی و خاکسار بگردان، از وجود ما در برابر کیبر، حسد و کینه و عداوت را پروردگار را نیست و نابود بگردان. و خدای مهربان به سوی تو دعا میکنیم که موی سفیدهای ما را اگر مبادایی که در راه نادرست باشند، در راه خطا باشند، غلط باشند، خدایا هدایت کننده خودت هستی، برگرداننده از راه بد خودت هستی، خدایا اونها را هدایت بفرما و در برابر موی سفیدها جوانان خدای مهربان توفیق و خداشناسی و خداپرستیشان را باز هم مستحکمتر بگردان. و خدای مهربان هر آنچه که از عبادت میکنیم تا امروز ننازیدیم، تا امروز فقط شکرگزاری میکنیم که ما از بندگانی هستیم که ذات تو را میشناسیم و به قدر همون استطاعتی که داریم عبادت را میکنیم و خواهان او هستیم که خدایا این را از ما قبول بفرما. خدای مهربان گذشتگان، پدر و مادر و برادر و اجدادهایی که از این جمعیت ما گذشتند، از جمعیت مسلمین گذشتند، خدایا رحمت و مغفرت بگردانیم، بیماری ها را شفای کامل و مسافرها را خدایا صحت و سلامت به خاندانشان برسانی. آمین یا رب العالمین. Шахсоне ки мехоҳед вазн бигиред, яъне ки бузбала шавен, качок шавен, барои шумо самюнвани оригинали шифофарморо тавсия медиҳем, ки аз 9 то 12 килограмма вазн медиҳад. Барои дастрас кардан ҳамин чиза оригиналша шумо танҳо аз шифофармо пайдо карда метавонед, чунки бо боварӣ комили чиза шумо мегиред. Барои дастрас кардан рақамҳо дар шапка профил мешавад ё ин ки дар комментария вазн нависед. برادران عزیز و گرامی، الحال من یک چند سوال هایی که نزد خودم دارم جواب آنها را برای شما مختصرا میگردانم، به خاطری که خیلی از سوال ها نزد ما زیادی بد است. برادرای عزیز و گرامی، خواهش میکردم که دیگر سوال هاتون ارسال نکنین، زیرا که آنقدر سوالی هست که اگر ده ها جمعه دیگر من جواب گویم تا حال نزد من سوال بیشتر است و خدا خواهد ما از جمعه های آینده یا از یک جمعه بعد موضوع دروغ گفتن در عبادت ما چی خلل دارد، چی زلل دارد و آدم دروغگو در پیشگاه پروردگار چی ارزش دارد، آیا دروغ جواب گوید. بخشش زیاد، زیرا جواب این سوال را میخواستم زنان شنوند و برای دیگر زنها هم عبرت شود. راستی بار در خانه‌داری مشکلات دارم. مشکلاتم همین است که هرگاهی که در ما خواهش خانه‌داری پیدا شود ما را زنها قانع نمیگردانند. آیا من میتوانم که با طریق مجبوری خانه‌داری کنم؟ برای من همین گناه نیست یا چیز دیگری؟ من برادر عزیز و گرامی این مسئله را فکر میکنم یک بار دیگر هم جواب گفته بودم، از یادم نرفته باشد که الحال از من دادرها سوال کردن، یک سوالای تعجیلی که در همین جا حضور دارن. اگر انسان با زن حلالی خود وقتی که خواهش خانه‌داری پیدا می شود، اگر زن راضی شود خوش به حالش، اگر زن رد نکند خدا پدر و مادرش رحمت و مغفرت کند. زن صالحه، زن پارسا، زن خداجو، زنی که سعادت دنیا و آخرت برای او اگر لازم و در کار باشد، هرگاه که میل مرد پیدا شد او دیگر باید که رد نسازد. برعکس خواهرها مادرای عزیز، این منبر جای نیست که گوییم که این مسئله مسئله های باشد که گفتن اینها یگان عیب داشته باشد یا گفتن اینها جای بی‌حیایی باشد. نه، زیرا که هر چیزی که در حدیث یادآور شده است با خود حکمت دارد. ببینید من وقتی که درباره حقوق مردها بیان میکردم، بعد آنه که من 4-5 جمعه درباره حقوق زنها صحبت داشتم که زن بالای ما چه حقها دارد، دنبال او در من درباره حقوق مردها صحبت میکردم، حدیث های رو میخواندم که اگر مرد خواهش با زن یک جای شدن داشته باشد، اگر چتی که زن بالای شتر یا زن اگر نزد تنور نشسته باشد، باید که خواهش مرد اجرا کند. اگر اجرا میکرد، بشارت پیامبر گرامی در حدیث ها همین بود که تا به روز ملائکه ها در حق این گونه زنها رحمت میفرستند و طلب مغفرت گناه ایشان میکنند. از این خاطر خواهر عزیز و خواهرایی که صدای مرا منبر میشنوین، اولا رضاگی شوهر برای شما بی نهایت در کار و لازم و واجب. شما یقین دانین که اگر پدر و مادر از تو راضی باشد، دادر و خواهر و اولادت از تو راضی باشد و همیشه در حق تو دست بردارن و دعای خیر کنند، ولی شوهر راضی نباشد، بوی جنت به مشامت نمیرسد. اینو فراموش نکن. بزرگترین حق، اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها، بزرگترین حق را خواهرای عزیز بالای شما شوهرهاتون دارند. اگر از طرف پدر و مادر دعای خیر، از جانب شوهر دعای بد، خاتمه تو خدا داناست که خیلی و خیلی تاریک است و خیلی خیلی ناراحت کننده برای توست. برای همین بازم آن که باید که شما خواهش مرد اجرا کنین، دیگر این که شما قرضدار هستین در این مسئله که باید قرض مردها را ادا کنین. اگر یک انسان قرضدار باشد، آیا قرض او را گرداندن در گردنش واجب است؟ در گردنش ضرور است؟ در مسئله خانه‌داری هم زنها از مردها قرضدارند. همچون یک انسان قرضدار تا زمانی که شوهر همراه تو حیات است. خدا رحمت کند زنهای دوره اصحاب پیامبر را که شوهر ناخواسته، شوهر میل نداشته، شوهر اشاره ناکرده، خداها پیشنهاد میکردن، خداشان پیشنهاد میکردن. برای همین دادر عزیز، اگر با شرطی که صحبت ما را رسانی و ای خواهر ما مبادایی که این رفتار خود تغییر داد، بسیار خوب، ولی اگر رفتار تغییر نداد، شما حق مجبور خانه‌دار شوی دارید. شما میتونید با طریق مجبور با آنها چی خانه‌داری کنید. ولی حتی در کتاب ها هم خبرش آمده است که وقتی که زن راضی باشد، شوهر راضی باشد، شوهرم راضی، زنم راضی، هر دو میل دارن، خواهش دارن، وقتی که یک جایه میشوند، از اونا با فرزند صالح و فرزند خوب به دنیا می آید. فرزند حتی که به نقص و به کمبود به دنیا می آید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام آن که جان آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. السلام علیکم داملای شان حاجی میرزا. ما عاشقان عالمان علم و عاشقان مدرسه محمدی، دعا کنید که خداوند به مقصد و آرزوهای نیکمان برساند. Дар ҳаққи мо хоҳарони исломӣ масчо ва дар ҳаққи падар, модар, бародарон, хоҳарони устозонамон дуо бикунед. Мо толиби илмо, толиби илм дуо кунед то Аллоҳ ба мо ва ба ҳама илми бо амал насиб бигардонад. Илтимос, илтимос, илтимос. Ба шумо саволе дорам. Кӯдаки мусалмон ноболиғ вафот кунад, мусалмон бошад, вале кӯдаки кофир ноболиғ бошад, вафот кунад, ҳолаш чӣ мешавад? Албатта чӣ гунае ки фарзандои ноболиғе ки аз мо ва шумо мегузарад, мардуми мусалмон муъмин, ҳамаи инҳо дастёр ва шафоаткунанда барои падару модар дар рӯзи қиёматанд. Вале фарзандҳои одамоне ки имон ба Расулуллоҳ надоранд, ҳар хел қавлҳо ҳаст ва хабари дигаре ки зиёдтар дар китобҳо хизматгори аҳли баъзе аз шогирдонамон мехоҳанд ки ҳофизи Қуръон шаванд. Баъзе онҳо дар синни 5 солагӣ, валекин баъзе одамон мегӯянд ки Қуръонро бо дасташ нагирад, ҳол он ки ин кӯдак ноболиғ аст. Гунаҳгор мешавад ё на? Гунаҳгор намешавад. Кӯдакҳое ки 4 солаву 5 солаву кӯдаконе ки гӯем то синни балоғат агар Қуръонам дар даст гиранд, инҳо гунаҳгор намешаванд. Метавонанд ки Қуръонро ҳам бо дастшон доранд, агарчанде ки таҳорат ҳам надошта бошанд, вале агар онҳоро омӯхтанд ки бе таҳорат ба Қуръон наздик нашав, инаш албатта ба албат боз хубтару беҳтар аст. Хоб, бародарам мехоҳад ки сароянда шавад, яъне ғазалҳои исломиро бихонад. Устоз, бо ин савол ҷавоб бигардонед, кори ӯ дуруст аст ё на? Боз аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳаққи хоҳарони исломӣ ноҳияи Масчо дуо кунед. Албатта мисол бародарои мо агар аз ғазалҳои исломӣ хонанд, мақсад ҳар як мисраҳое ки онҳо мехонанд барои далолати ахлоқи ҳамидаи мо бошад ва ҳар як қиссаҳоеро ки бо тариқи назм ҳастанд, онҳоро агар барои мо ва шумо хонанд, то ки барои мо ва шумо як имонҳомон комилу имонҳомон нурониву имонҳомон қавӣ шавад, ин боке надорад. Вале он сурудҳое ки аз онҳо ягон маъне ва ягон хубие ҳосил намешавад, ки имрӯз бисёре аз бародарои мо дунболи ҳамин кор мегарданд, аз ин албатта дур бошем ва дар ягон коре ки ҳалол ва як коре ки саҳеҳ ва як коре ки дуруст аст дунболи ӯ бошед. Худо хоҳад дар ин шумо баракот мегиред. Ассалому алайкум, акай домло ҳоҷи Мирзо. Ман таксӣ шуда кор мекунам, яъне мусофиркаш. Хуб мешуд як насиҳате барои одамоне ки саростиманд, ронандаҳоро маҷбур мекунанд ки мо то тез ҳаракат кунем. Хоб, ҳамчунон дар роҳҳо бо якдигар тез ҳай мекунанд, аз якдигар мегузаранд. Домло, дар атрофи ин чӣ гуфтание дорем? Додарои азиз, ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. آیت هایی که در قرآن خدای مهربان خبر داده است، معنا این است که شما به دستهای خودتان به هلاکت نرسانین، شما خودهاتان را نابود نکنین، زیرا که پروردگار برای شما رحیم و مهربان است. برای همین دادرای عزیز، هر کسی که شما را سراستیمه میکند یا برای تیزهای کردن شما را یگان سیاستی میکند، شما فراموش نکنین که صاحب ملک شما این، ماشین از آن شما هست. اگر این خیل جوانهایی که گوییم بی فهم و بی اندیشه هستند، اندیشه ندارند، فهم ندارند، هزارها جوانهایی که در این کار جان به حق تسلیم کردند، برای اونها درس نشد، شما اختیارتان در دست خودتان هست دادر. میتونین که اونها را نصیحت کنین، میتونین اونها را گفتگذار کنین، میتونین برای اونها چند واقعه هایی که شده باشد برای اونها حکایه کنین، بینین که تماما جای ندارد و تماما فراست ندارد، تو حق داری از ماشین پیشش کن. برای تو دیگر این خیل شخصی که برای 20 سوم یا 30 سوم یا 40 سومی او تمام سختی ها و بدگویی های او را تو طاقت میکنی، خیلی اونش به تو وابسته. ولی اگر من در جای شما باشم، هیچ وقت این خیلی انسانی که بی فهم و بی اندیشه است، وقتی برای چیز بیان میکنی قبول ندارد، در ماشین سوارش نمیکنی، بگذار رود در کدام ماشینی که میخواهد رفتن گیرد. دادر عزیز، شما صاحب ملکین، شما حقوق همه در دست شما هست. فقط شما دادرها کوشش کنید که هر یک همون نفرهایی را که مسافرهایی را که شما سوار میکنین، در راه همون صورتهایی که میانه هستند. من گفته بودم یک بار که در 120 حاضر فتوا هست که اگر کسی که در راه در صدمه زند، چی خودش چی نفرهایی که جانبدار همون سرعت بودن، همه اونها مثل خودکش، که خودکش شما میدونین که حرام میمرن. اگرچنده که در 3 مذهب خواندن نماز خودکش جایز است، ولی اینها بسیار بسیار ارزش ندارن، قدر ندارن و بسیار در نزد پروردگارشان موجب عذاب قرار میگیرن. برای من شما از همین صورت‌های معین شده دادرای عزیز تیزهای نکنین و دلالت کسی را هم در این باب قبول نداشته باشه. اینقدر حتی بینین در بسیاری از ماشین ها چه چیزهایی می نویساندن، کلمه های همین خیلی پند آمیز می نویساندن. صورت حرکت را از 100 بیشتر نکن، بلکه 100 سال حیات ببین. با طریقای روسی می نویساندن. راه کیهان نیست، مراد صورت حرکت در کیهان بیشتر است و تیزتر است. در راه با این سرعت باید انسان حی نکند. می نویساندن که راننده تو را در خاندان زن و فرزند منتظر است. یعنی چی عجیب پندهای خوب میدادند، ولی برای این پندها را قبول کردن، گفت حضرت مولوی که گوش باید که بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. چشم باید که عبرتش بیند، بر سر جاده عمل شیند. عقل باید کار فرماید، مرده را بیند و به خود آید. انسان باید که هر یک چیزی را که میبیند باید عبرت گیرد. برای من برادر عزیز، شما صاحب ملکین، حق در دست خودتانه. میتونین که این گونه بچه های بفهم از ماشینتان پیش کنین، سوارشان نکنین. اگر چنده که شما را 100 سامان هم که تید، بگذار از این خیل پیشنهادها شما دور باشین. خب سلام داملای مهربان، من یک خواهر اسلامی شما از شهر کولاب. من با سخنهای شما خیلی اعتقاد دارم. من میخواهم که با شما یک سوال دهم. من زن شوهردار صاحب یک فرزند میباشم. من زنی بودم که 5 وقت نماز را میخواندم و لباسهای اروپایی ببر میکردم. این شوهر در زندگی ما را سترپوش و در دین اسلام با خبر کرد. این شوهر در زندگی ما رو خیلی عذاب داد از حساب رشک، چون که او رشکی بسیار داشت. مرا از خویش و تبار، از همسایه محروم کرد. حالتی میشد که همسایه یگان حاجت به خانه ما می آمد، من زن همسایه را روبرو شده نمی توانستم، ولی از چشم شوهرم پنهانی کارش را بود می کردم. آیا من خطا کردم یا نه؟ همین را فهمیدنی هستم. در حق ما دعا کنی. گفتم اکنون خواهرای عزیز، در مسئله رشک باید که شوهر رشک داشته باشد. شوهر به رشک نمی شود. رشک خواهرای عزیز معنا این است که هیچ وقت شوهر نمی خواهد که شما در نظر مردهای بیگانه باشین. وقتی که مرد زن خود با خواه همسایت باشد، خواه همصنفت باشد، خواه بچه عمک و تقاد باشد، وقتی شما را روبرو گپ زدن میبینن، انامون ایمان است، انامون رشک از داخل ایمان است که مرد ناراحت میکند، مرد بسیار بسیار بدبین میکند، بدگمان میکند. شما این نه تنها برای مرد فایده آور است. اگر مردی که رشک نداشته باشد و همچنان با هر کی تو خواهی سر به سر شوی، هر کجای خواهی رفتن گیری، ولی مرد دنبال اینها نگردد، اهمیت نداشت، این معنای او را دارد که این مرد در ایمانش خلل وجود دارد، در ایمانش کمبود و ضعف وجود دارد. از این خاطر مرد باید که صاحب رشک باشد. من نمیگویم تا او اندازه رشک کند که وقتی که یک نفر خانه شما در آمد و فرزندای تو آنجا باشد، شوهر تو همراه تو باشد، در او بدگمانی کند، تو را تهمتی به وی کند، خب تا این اندازه رشک این معنا را ندارد، ولی رشک معنای او را دارد که شما خواهرای عزیز از چشم همون مردهای بیگانه و از آن عملهایی که گوییم که در ایمان و در عبادت تو کمبود و نقص دارد دور باش، خدا خواهد انشاءالله ثواب میگیری. درباره رشک اینجا در چند سوال حالی دادن، خدا خواهد من خواندن میگیرم. خب السلام علیکم اکای حاجی میرزا. در وقت صبح که وارد مسجد میشوی، آدمان در داخل مسجد نشسته تا رسیدن وقت فرض با ذکر و کتابخوانی و تلاوت مشغولند. سلام دادن در این حالت درست است یا نه؟ بعضی شخصان میگن که نادرست است، بعضی ها میگن که هیچ گپی ندارد. در این حالت سلام تیم یا نتیم؟ در این حالت سلام دادن درست نیست. وقتی که اگر در مسجد می درویم که بعضی از برادرای ما تحیه مسجد میخوانند، بعضی از مسلمان ها قرآن خوانده ایستادند، بعضی ها تسبیح گردانده ایستادند، یعنی به یک عبادت مشغولند، ما حق سلام کردن به اونها نداریم. و اگر ما بادای سلام دادی موضعش نیست، ولی فقیه های ما میگوین که با دل جوابی و یک گردان، و الا جای موضعش هم نیست. مثل همین دادرای عزیز وقتی یک آدم اذان میتید، همون حالت حالت سلام نیست. یا حتی بینین آدم وقتی نماز میخواند، تو اگر السلام علیکم گویی، او در داخل نماز گفت و علیکم السلام، نمازش فاسد میشود. یا حالتهایی که ما و شما طعام میخوریم، این زیادتر میشود. در بسیاری از معرکه‌های ما و شما همین حالت هست که دستمان در داخل طعام هم که باشد، اگر یک نفر درآید، مقصد با خودش یک قانون دارد، تا من با شما سلام نکنم دلم قرار نمیگیرد. گفته ده ها یا ممکن از ده ها هم بیشتر ناراحت میکند. Хубтараш ҳамин аст бародарои азиз, аз рӯи интизому маърифату маданият ки мо ки вориди ҳамон хонае шудем ки мардум машғули хӯрок хӯрдананд, хоб ҷои нороҳат кардани ҳамонҳо ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, дар ҷод нишин. Хубтарини сураташ бародарои азиз ҳамин аст. Ҳамин ба болои мардум ҳаракат кардаву дасти ҳар каса гирифтаву мардума аз ҳамон хӯрдани таом нороҳат кардан, ин ба китоб ку рост намеояд. Ҳатто ба ҳамин шароитҳои ҳозира ҳам касе ҳам ҳаминро хуб наме, ҳаминро ҳеҷ кас хуб намепазирад. Вале мардуми мо аз ҳамин то ҳол қафо наменишинем. Бисёре вақт ҳамин амал аз мо шумо сар мезанад. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ. Мо як гурӯҳ намозхонони масҷиди панҷвақта ҳар вақтҳое ки гӯем ки амре ба маъруф кунед, ин ду ҳоҷӣ мегӯянд ки мо аз амри маъруф безор шудем. Мегӯянд ки мо аз шунидани амри маъруф гӯш кардан бо ҳамин дараҷаҳои пастӣ расидем. Баҳои ин ҳоҷиҳо оё чист ва мо ҷавонҳо аз инҳо чӣ ибрат мегирем? Инҷа як мактуби дароз аст, мақсадаш ҳамунҷа як, ман аку ноҳияша нахондам кадом ноҳия ҳаст. Як ду ҳоҷӣ будааст, мардум ки хоҳиши амри ба маъруф гӯш кардан доранд, мақсад ягон сабтҳое бошанд ки мебаранд гӯш мекунанд. Бародарои ҳоҷии мо аз амри ба маъруф безор шудем, мо ба ҳамин дараҷаҳо расидем ва ҳатто ки ягон нафареро хоҳиш кунем ки биёрем амри ба маъруф кунанд, сади роҳ мешаванд. Мақсад мурод аз ҳамин ҳоҷиҳо чӣ гуна ҳоҷӣ ҳастанд? Додарои азиз, шумо фирефта нашед. Шумо дар ҳамон шахсиятҳое ки номи ҳоҷигӣ доранд, бигзор номи домулогӣ доранд, бигзор номи шайхиву эшонӣ доранд, вақте дар ҳамонҳо шумо камбуди диниро мебинед, вақте дар ҳамонҳо нафрати бар динро мебинед, онҳо дигар унвони ҳоҷигӣ надоранд. Бародарои азиз ва гиромӣ, он ҳоҷиҳо ва он муллоҳо ва он шайхҳову эшонҳову мавлавиҳое ки ҳамин хел унвонҳо дорану, вале вақте мебинӣ ки дар дин халал пайдо мекунанд, зарар пайдо мекунанд, онҳо дигар ӯ унвонҳоро соҳиб нестанд. Онҳо дигар на ҳоҷияну, на муллоҳану, на эшонану, на шайханд. Додари азиз, барои ҳамин шумо ҳеҷ вақт ба онҳо пайравам нашавед, ба амалҳои онҳо аҳамиятам натиҳед. Ин қадар донед ки худованд онҳоро ҳамчун як бандаи бесаодат гардонидааст. Бисёр аст ҳамон гуфти шайх Саъдӣ ки хар Исо гар бараш ба Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. Оқилон ин сухан накӯ донанд, зодаи хар ҳамеша хар бошад. Рафтани Макка, рафтани Мадина, тавофи хонаи Каъба ва омада дар инҷа алайҳи амри ба маъруф ва наҳй аз мункар мубориза бурдан, ин чӣ маъне дорад? Додари азиз, ту ба чашми сар мерай, қадамгоҳи паёмбарта мебинӣ, бо чашми сар бунёди хонаи Каъбаро мебинӣ, то ҷой омада имонат қавитар, ба панду насиҳат бештар дода шавӣ, бачаҳоро насиҳат кунӣ ва дигар дигар корҳоро пеша кунӣ. Вақте ки алайҳи инҳо мебароӣ, аз паёмбари гиромӣ пурсиданд ҳаҷи кӣ қабул аст? Паёмбар гуфтанд ҳаҷи он касе ки пеш аз ҳаҷ амалҳои бад дошт, вақте ки аз унҷа гашта омад хеле одами солеҳу одами некукор шуд, яқин донем ки ҳаҷаш қабул шудааст. Вале вақте мебинанд ин хел рафторҳои разилаву бадбахтона дорӣ, та ҳамун хари Исо алайҳи салом ки рафт Макка ва гашт омад, ту ҳамун ҳастӣ, ту аз ӯ дига болотар нестӣ. Бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамаи мо бояд ки доӣ бошем, ҳамаи мо бояд даъватгар бошем. Шумо фаромӯш накунед ки даъват хосаи фақат соҳибои меҳробу минбар нестанд, хосаи ҳамаи мо. Иннама ана мубаллиғ, гуфт паёмбар, ман мубаллиғам гуфтанд, ман расонанда ҳастам. Ҳамаи мо бо қадри ҳамун донишу шунидагимон, бо қадри ҳамун қадар иститоату қуввате ки дорем, бояд даъват кунем, бояд ки бародаромона ба сӯи роҳи нек, роҳи дуруст мо шумо даъватгар бошем, ҳамамон, зану мард мо. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ. Савол чунин аст: дар ҳамин телевизионҳо боридани барфу боронро пешгӯӣ мекунанд. Хоб, оё ба инҳо бовар кунем ё на? Ин илмай, додарои азиз. Мақсад омадани бориша имрӯз хабар метиҳанд ки пагоҳ соати 10 борон меборад. Ин ягон ҷои тааҷҷубш нест, мо бояд бовар кунем. Ин илм аст, додарои азиз. Вале он чизеро ки аз омадани бориш то қиёмат илмаш маълум нест, ки Худованд мегӯяд панҷ чизеро ки ман медонам касе намедонад. Инна Аллоҳа индаҳу илму соа ва юназзилу лғайс ва яъламу ма фи ларҳом ва ма тадри нафсун биайи арзин тамут. Парвардигор хабар метиҳад илми қиёмат ба касе маълум нест. Кай қиёмат мешавад фақат Аллоҳ медонад. Ва юназзилу лғайс, омадани борон Худо мегӯяд ман медонам. Вале муфассирон мегӯянд ки на ин бороне ки алҳол меборад, на ба зарар меборад ё ба фоида. Худо мегӯяд илмша ман медонам. Борон омаданаш агарчанде имрӯз илмҳои ҳозира исбот мекунанд ки баъзе вақт ҳамонҳо ҳам ғалату хато мекунанд. Гоҳ вақт мегӯянд фардо борон мешавад, борон намешавад. Вале Худованд мегӯяд ки ҳамон омадани борише ки бар замин мезанад ба зарар меояд ё ба фоида, инша Парвардигор мегӯяд ман медонам. Зарару фоидаша илми имрӯза исбот карда наметавонад. Ками борон залал дорад заминда ё фоида, вале омаданша ҳеҷ боке надорад. Агар гӯянам ҷои тааҷҷуб нест, додари азиз. Ин илм аст, шумо хонен, ҳамаи инҳоро фаҳмидан. Албатта ба албат дар оятҳои Қуръон, дар ҳадисҳо иҷтиҳодҳои муҷтаҳидин хеле кӯшишҳои зиёд кардаганд дар ин бобҳо. Фақат мо шуморо ба сӯи хондан кунем, ин тааҷҷубҳо аз зеҳни мо шумо дур. Фақат ин қадар шадонем ки зарар фоидаи ӯро касе намедонад ба ҷуз Парвардигор. Хоб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Мо як гурӯҳ мусулмонон дар шаҳри Челябински Россия кор ва зиндагӣ мекунем. Илтимос бо ин саволи мо ҷавоб гардонед. Дар бозори мо дар як дукони гӯштфурӯшӣ гӯшти гов, гӯсфанд ва хук фурӯхта мешавад. Харида ва истеъмоли гӯшти гов ва гӯсфанд ба мо ҷоиз аст ё ноҷоиз? Ака шумо бинем, бародарои азиз, ки агар бо ҳамон табаре ки гӯшти хук майда карда мешавад, бо ҳамон агар гӯшти гов ва ё гӯшти гӯсфанда майда карда шавад, шумо парҳез кунед, аз он гӯштҳо харидорӣ накунед. Парҳез кунед беҳтар аст. Вале дар бораи гӯшти гову гӯшти гӯсфанд ки агар онҳо аҳли китоб бошанд, бародар азиз, гап дар бораи аҳли китоб меравад. Онҳо агар аслан аҳли китоб бошанд ва ба китобе ки ба ҳазрати Исо алайҳи салом нозил шудааст имон дошта бошанд, вале афсӯс ки он китоб ин қадар таҳрифи зиёде шудааст, тағйиротҳои зиёд аз ҷониби инсонҳо дар дохили китобҳошон дароварданд. Агар аҳли китоб бошанд, Худованд Қуръон дар сураи Моида дар хабар метиҳад: аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, ва таому аллазина утул китаб ҳиллун лакум ва таомукум ҳиллун лаҳум. Таоми аҳли китоб барои шумо мусулмонҳо ҳалол аст ва таоми шумо эй мусулмонҳо барои аҳли китоб ҳалол аст. Худованд таоми онҳоро ба мо, таоми моро ба онҳо ҳалол гардонид. Барои ҳамин агар аҳли китоб бошанд, зеро ки имрӯз бисёре аз ҳамон мардуме ки дар ҳамон ҷа ҳам гӯем ки ба гӯштфурӯшиву ба савдогариҳо машғуланд, онҳо худ аҳли китобам нестанд. Ҳатто худошон иқрорам бисёршон ки мо ба ягон китоб имонам надорем. Барои ҳаминҳо шумо парҳез кунед додарои азиз. Ман ҳаром гуфта наметавонам, ба хотире ки насси Қуръон аст, ҳалол мегӯяд таоми аҳли китобро. Ҳақиқатан аҳли китоб бошанд, барои мо таомшон ҳалол аст. Вале дар ҳамун давлатҳои Русия ҳам имрӯз мебинем хеле имкониятҳои зиёд барои харидани гӯшти ҳалол пайдо шудааст. Зиёд дуконҳое ҳастанд ки чӣ аз ҳамин мардуми худмону, чӣ аз мардуми татару, чӣ аз мардуми Озарбойҷону, аз ҳар миллатҳо бо худ дуконҳои гӯштфурӯшӣ доранд. Метавонед рафта аз ҳамун мусулмонҳо озод харид, дигар на шакку на шубҳае боқӣ намемонад. Хоб, ман як духтари исломӣ ҳастам. Бисёр мехоҳам ки падару модарам намозхон бошанд, вале афсӯс ки аз намоз дуранд. Домлои азиз, аз шумо бисёр хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи падари ман дуо кунед ва ман хоҳари исломии шумо аз шаҳри Қайроқум, вилояти Суғд ҳастам, ба номи Асмоа. Худои меҳрубони хоҳари моро бозам имонша комилу хоҳишаш ки падару модараш ҳидоят ёбанд ва падару модараш аҳли салот шаванд. Худованд ин падару модар ҳам аҳли намоз гардонаву ҳамеша дуогӯ дар ҳаққи фарзандҳо бошанд. Омин ё раббалоламин. Хоб, ассалому алайкум домлои ширин сухан. Мо як гурӯҳ муҳоҷир аз ноҳияи Ҳисор, мусофир аз ноҳияи Ҳисор дар шаҳри Кулоб ба ёрӣ омадем. Аз шумо хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи мо ва гузаштагонамон як дуои хайр кунед. Бародарои азиз ва гиромӣ, шумо мардуми Кулоб огоҳ ҳастем ки бо амри тақдир ва иродаи Парвардигор будааст ки дар ин шаҳри мо ва шумо як мусибату як мушкилоти вазнине болои халқ омад. Хеле мардум сарсону саргардон шуданд. Бисёре аз бародарҳо ҳаётро падруд гуфтанд, Худо раҳмату мағфираташон кунад. Вале ман чанд бор миннатдории худ ман аз ҳамин минбар баён кардам, бозам баён мекунам ки бародарои мо аз тамоми атрофу акнофи ҷумҳурӣ ба ин мардуми осеб расидаву ба ин мардуми дар мушкилот рӯбарӯ шуда бисёр кӯмакҳо кардин, бисёр ёрдамҳо кардин, ҳам моливу ҳам ҷониву ҳам забонӣ. Худованд иззати шуморо дунё ва охират да баланду Худованд ҳама ин сахтиҳо ва мушкилотро Худо аз минтақаҳои шумо дур гардонад. Алалхусус Худованд дигар болои ин мардум ин мушкилоту вазниниҳоро наёрад. Бародарои азиз ва гиромӣ, манам дирӯз ҳамон ҷоҳое ки хона месозем, ки як хона ҳам ба зимаи мо ҳаст, Худоро шукр ки корҳо албатта дар ҳамдулилло ки дар пеш бисёр хуб ривоҷ дорад, рафта истодааст. Бисёре аз бародарои мо бисёр дастгириҳои хубам карданд. Ҳатто аз масҷиди Саддовӣ, гӯем шаҳри Ленинград, ки мо як эълон кардем, касе ба онҷоҳо хабар дод ки домло Амрулло аз автовокзал моро занг заданд ки то 4000 сомониро ҳамонҳо равон карданд ки ҳоҷиро бигӯ дар ҳақмон дуо кунад, дар ҳамон хонае ки ба зимма дорад ҳамон ҷамъи пула сарф кунад. Яъне тамоми ҷойҳо Худоро шукр ки кӯмакҳои худа равон доранд. Тамоми мардум дар ҳамон даштҳо хона сохта истодаанд. Аз ин хотир ҳамеша додарои азиз, бародарои меҳрубон, алахусус мардуми Кулоб, дар ҳаққи ҳамаи инҳо шумо ҳамеша дуогӯ бошед ки Худоро шукр ки аз куҷоҳои хеста омада ҳаминҷа палатка зада шабу рӯз хобанд, барои ин мардуми зарардида хона месозанд. Ба Худо хеле ҷои таҳсин аст. Албатта ин бедастгирии раиси ҷумҳур нест, раҳбари давлата, ғамхориҳош аст ва даъватҳош аст, далолатҳош аст. Вале имрӯз мебинем ки то 3 хонаву 5 хонаву 10 хона баъзе мардум сохта истодаанд. Худованд дар умру ҷонтон баракот диҳад, Худованд шуморо бедарду беғам кунад. Бисёре аз бародарое ки ҳаминҷа хонасозанд, инҷа меянд ҷумъа мехонанд. Худо қадамҳошон дар ҳасанот нависад. Иншоаллоҳ ҳамаи подош дорад, ҳама ин савоб дорад. Вале ба ҳар ҳолам боз ногуфта намонад. Акун ман ҳамаи ҷиҳата бояд ки гуфтугузор кунам. Аз ҳамин ҳолатҳо бисёре аз бародаро баъзе сӯи истифода ҳам мекунанд. Аз ҳамин ҳолатҳои тангие ки вуҷуд дорад, баъзе бародаро баъзе сӯи истифодагӣ ҳам вуҷуд дорад. Баъзе шахсҳое ки шояд зарар надиданд, худа дар қатори ҳамун зарардидагиҳо партофтаанд. Хоб, ё баъзе шояд аз ҷиҳатҳои дигаре пайдо кардани баъзе аз молиёт ба даст меоранд. Фаромӯш накунем ки дар ин хел ҳолат қасам ба номи Худо як тангаи онҳо аз 100 гӯшти хук ҳаромай барои мо шумо. Як тангашон онҳоро мо дар ин хел сурат, хел мисол одаме ки худ муҳтоҷу ташнаву гурусна аст, мо мисол шикаммон серу мо дорои имконияту бо аз пеши онҳо канда мегирем. Оё ми зулм дар ҳаққи эшон намешавад? Бар ҳамин кӯшиш кунем ки аз ин ҳолатҳо истифода набарем. Аз ин ҳолатҳо фақат мо дасти ёрӣ дароз кунем. Ҳарчи аз дастмон меояд ғамхорӣ кунем. Чизе надорем, дар ҳақшон ҳамеша дуогӯ бошем. Хоб, ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, ман суоле дорам, илтимос ҷавобашро гӯед. Санги мазор дар сари қабр мондан ё гузоштан то чӣ андоза дуруст аст ё не? Илтимос пурра фаҳмонед. Мухлиси шумо аз ноҳияи Фархор. Санги мазор, бародарои азиз ва гиромӣ, ҳама инҳо урф ва одатҳои ҳамин вақтҳои охирай. Ин санги мазор ягон ҳукму ягон далелу ҳуҷҷате ки шариат моро маҷбур кунад ки ман болои қабри падару модару қадрдонум як сангеро тарошидаву зебу зинат додаву навиштаҷот дар ӯ дохил кардаву бурда дар болои қабр гузоруму ман дар ин кори худам савоб мегирам, ҳамчунон хабар дар китоб наомадааст. Фақат вақте ки ҳазрати Усмон ибни Мазъун ки саҳобаи паёмбар буд аз ҳаёт гузаштанд, ин дар Саҳеҳи Бухорӣ мегзарад. Баъдан вақте ки хока болои эшон партофтанд, паёмбари гиромӣ як санги калонеро овардаву дар назди сари ҳазрати Усмони ибни Мазъун гузоштанд. Аз ҳамин муҷтаҳидҳои мо ҳуҷҷат мегиранд ки болои сари агар ҳамун қабристонҳое ки дорем як сангеро барои нишона бурда агар гузорем, ҳамин ҷоиз, ҳамин дуруст. Вале шумо фаромӯш накунед ки болои қабра гаҷкорӣ кардан дар ислом ҳаром аст, наҳӣ ҳаст. Паёмбари гиромӣ наҳӣ карданд ки шумо қабрҳотон зинат натиҳед, гаҷкорӣ накунед. Ҳоле бибинед қабристонҳо дар кадом ҳолат қарор доранд. Майлаш охир вақте як қабра мегӯ, ин қабре ки бошад, қабри фалониюф мегӯянд, хоб фикр мекунанд ки ҳамун фалониюф шариат аст, ё ҳамун фалониюф ҳамин кора кардааст, ё медони қабри бобои домло фалонӣ мегӯянд. О майлаш касе бошад. О вақте ки шариат наҳӣ мекунад, и ба домлову ба фалониюфу ба фалонӣ кор надорад. Сухани паёмбари гиромӣ ом барои ҳама аст. Паёмбари гиромӣ наҳӣ карданд ки дар болои қабрҳо навиштаҷот набошад. ҳоле мерай бибинед чӣ қадар навиштаҷотҳо дар болои қабрҳо, то оятҳои Қуръон ҳам менависанд. то ҳадисҳои паёмбар нависонда шуданд. Гирдои қабрро бибинед, чӣ қадар ғиштчиниҳо, чӣ қадар қасрҳо дар болои қабрҳо шудагианд. Барои ин додарои азиз, барои шумо ҳаму ризогии падару модар розӣ бошад, ҳамин ҳаёт дар дуоша гирен. Барои ҳаму зераки хок дар партоинаш, ҳаму хоке ки ҳаст болош гардону дар ҳаққаш дуо куну, гоҳ-гоҳ сари қабраш рав талаби мағфират дар ҳаққаш бикун. Ҳатто дар ҳамун ҷа як санга болои санг нагузор, ҳамун арвоҳи падарай ту розӣ аст. Як санга болои санг нагузор. Агар ту барои мисол худо куниву ризогии худову барои ризогӣ ҳамун гузашта, ту дар ҳаққаш талаби мағфират кун, шароитат расад, дар ҳаққаш хайр эҳсон кун. Бо ҷӯраҳои падарат ҷӯрагиро накан, ҷӯрагиро давом додан бигир. Марҳамат, падар аз ту розӣ, рӯҳаш аз ту розӣ. Вале ба гузоштани ин сангҳо ин маъноеро надорад ки мо кореро дар шариат анҷом додем. Не, баръакс халале дар шариат овардем. Шумо бирем бубинен ҷаннатулбақиро бубинен дар Мадинаи Мунаввара. Ҳар бузургое ҳастанд ки ба номи Худо хоки пои онҳо аз ҳазорҳо мо шумо беҳтаранд, вале одӣ дар як қабрак хобанд. Гуфти ҳазрати Мавлави Ҷунун: агар гӯрат ҳама нақшу нигор аст, чӣ суд пур дар лаҳат гар аждаҳор аст. Чӣ фоида дорад ҳазор нақшу нигорш кунему дарунаш хароб бошад, чӣ дар кор аст? Худо Қуръонда мегӯяд: فما يعمل مثقال ذرة خيرا يره و ما يعمل مثقال ذرة شرا يره. مثل یک ذره اگر نیکی کنی پاداش نیکی میگیری، اگر بدی کنی برای تو بدی میرسد. هر چند زیب و زینت هم که تیم ولی خود ما صالح نباشیم، برای ما زیب و زینت یگان نفع فایده ندارد. حتی برای آدم صالح این زیب و زینت ضرر دارد. آدمی که صالح، آدمی خوب، وقتی میبریم میگرانیم و قبرش به این شکل میاریم، همون ذات، همون حضرت حتی ناراحت میشود. افسوس که ما را درک نمیکنیم. خدا همه ما و شما را به خیر بگرداند، ایمانهای همه ما و شما را خدای مهربان با سلامت نگه بدارد و این جمعه را که خدای مهربان ما ادا کردیم با فضل و کرامت خدایا قبولش بگردانی. قدم هر یک بندگانی که در این خانه تو گذاشتند خدایا حسنات نویسی و همه کمبود و سهو و نافهمی ها و غلطی که در حیات کردیم خدایا با فضل و کرامت نابود بگردانی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین یا رب العالمین. یک برادر ما همینجا از شهر ریاض مهمان بود، از الحال در بیرون با ما سلام کردن، به نام حاجی محمد طاهر. بسیار خواهش کردن که در حقش دعا کنیم که خداوند فرزند صالحش دهد. خدای مهربان از این جمعیت ما که خواهان دعا کردن، پروردگار را در این روز سعید و در این ساعتهای اجابت دعا خدایا به این حاجی محمد طاهر فرزند صالح و فرزند نیک خداوند نصیب و روزی گردانی و این فرزند خدایا به وایه رسانیده و خادم در دین بگردانی. آمین یا رب العالمین. همچنین برادرای عزیز در این مسجد ما از دیروز که فرزندای اکای داملا محمدی قمسنگیری که میمان هستند، 3 تا فرزند و 1 تا نبیرش الحال نزد من هستند و در این مسجد حضور دارند. برادران را هم خوش آمدی میگویم و از خدای مهربان خواهان او هستم که اکای داملا محمدی هم که خیلی به سن سالی پیران سالی رسیدند، خدای مهربان باقی